ассалому алайкум дӯстони азиз. Ҳозир сана 16 ноябри соли 2024 аст. Соат 10 шаб, аз 10 гузаро ҳам ҳаст. Пас аз 2 соат 17 ноябри соли 2024 медарояд ва ман гӯям нагӯям фарқ надорад. Аз ҳамун сомонаҳои интернетӣ худаш ба ҳар як шахс сообщение меравад ки дар санаи 17 ноябр ман рӯзи зодрӯз дорам. аммо ман як чиз мехоҳам. агар ҳар инсоне ки моро ҳурмату эҳтиром мекунад, дӯст мешуморад, бародар медонад, ҳатман ман боварии комил дорам ки дар ватсаби ман навистан сар мешавад ки зодрӯз муборак, орзуҳои нек, табрикотҳо ва дуоҳои нек омадан сар мешавад. Ман як чиз мехостам. Ман мехостам ки дар зери комментари айна ҳамин навор табрикот карда бошанд. ин муроҷиат танҳо барои дӯстони ман аст. Танҳо барои дӯстони ман аст. Ва як чизи ҷолиб мехостам. аз тамоми паҳлавону аспдороне ки моро ҳурмату эҳтиром мекунанд ва бо мо ёру бародар ҳастанд, ман мехоҳам ки дар зери комментари ҳамин навор дида бошам. агар бархеро фаромӯш мекунам, аз ҳамун паҳлавонҳои номие ки ман дар комментариҳо ё шояд намебинам, ё ин ки мебинам бо номҳои дигар ман намедонам ки инҳо ҳамонҳо ҳастанд. ман фикр мекунам як чизи ҷолибе ҳам буд. Ман мехостам ки дар зери комментария дароянд, тасаввур кардем нависанд: ман Исматулло паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ табрик мекунам. Барои ман хело хушоянд мебуд агар ман шуморо дар зери ҳамин комментария медидам. ва шумо хавотир нашавед, ҳар ягон комментарияҳое ки ягон ҷавобҳои нохушоянд ба шумо мебиёяд, ман ваъда метиҳам ки удалид мекунам. шуморо интизор ҳастам. як ҷавон ташаккур. зиндаву саломат бошед. ман дар ҷавоби комментҳои шумо мехостам гуфта бошам ки шумо ҳам баракат ёбед, умри дароз бинед, ризқи фароз, саодатмандии рӯзгор, тамоми хушиҳои зиндагӣ насибатон бигзор кунад, ки парвардигор насиб кунад ки мо дар хонадонатон тӯйхонаҳо шавад, биёем хизмат кунем. ногуфта намонам барои он одамҳое ки якум бор ин наворро мебинанд. наворбардор ҳастаму аксбардор аз деҳаи дашти қозӣ, водии Зарафшон, шаҳри Панҷакент. умед ном дорам дар санаи 17 ноябр зодрӯз дорам ва ҳар ягон шахсе ки дар зери комментария моро табрик мекунад, сари таъзим фуруд мебарам. як ҷаҳон ташаккур. ман хелоҳо миннатдор ҳастам ки дар водии Зарафшон як доираи хело зиёди васеи дӯстонро дар бар мегирам. аз ин бениҳоят сарафроз ҳастам. як ҷаҳон ташаккурҳо ва ҳар ягон аспдору паҳлавоне ки ман дар зери комментария мебинам, худо хоҳад ваъда метиҳам хизматашонро мекунам иншоаллоҳи раббил оламин. як ҷаҳон ташаккур. шабатон хуш. худо нигаҳбонатон.